принсипҳои асосии ташкили муҳити гарму ҳаловатбахш дар хона. дили хайрхоҳ тақдим мекунад. барнома барои аҳли оила. ту барои ман азизӣ. хона ҷозибтарину дилработарин макон дар ҷаҳон аст. волидайн бояд на танҳо хушбахтӣ ва манфиатҳои ояндаи фарзандони худро ғамхорона ҳифз намоянд, балки хонадони худро ҳар қадаре ки имкон даст медиҳад макони дилкаш гардонанд. ин назар ба ҷамъоварии сарват ва ба даст овардани молу ашё натиҷаи муҳимтаре медиҳад. эҳсосоти ба оила алоқаманд бояд дар қалби фарзандон зинда нигоҳ дошта шаванд, то онҳо макони кӯдакии худро, ки он ҷо осоишу хушбахтӣ ҳукмфармост, бо хушҳолӣ ба ёд биёранд ва он гоҳ вақте ба воя мерасанд, ба хона бармегарданд, то дастёр ва шодии волидайн бошанд. тозагӣ, покизагӣ ва тартиб. тозагӣ, покизагӣ ва тартиб шартҳои муҳими идораи бо муваффақияти хоҷагӣ маҳсуб меёбанд. аммо вақте ки модар ҷорӣ намудани тартибро вазифаи асосии зиндагии худ мегардонад ва худро комилан ба муҳайё намудани муҳити гарму бароҳат бахшида барои ба рушди ҷисмонӣ, тарбияи зеҳнӣ ва ахлоқии фарзандони худ вақт ҷудо кардан фурсат намеёбад, вай ба хатои таассуфангез роҳ медиҳад. покизагӣ. волидайн бояд бидонанд, ки ҳарчанд онҳо сарватманд нестанд, узре барои чиркинии либоси онҳо вуҷуд надораду хонадони онҳо набояд бенигоҳу бин бимонад. мо барои аз молу ашёи нолозими ороишӣ ва ҳама чизи зоҳирӣ худдорӣ кардан ҷаҳд намуда, ба ҳеҷ ваҷ набояд нисбати андоми худ бетаваҷҷӯҳ ва бепарво бошем. ҳама он чизе ки ба андом ва хонаи мо дахл дорад, бояд покизаю дилкаш бошад. тартиб. бетартибу низом оилаи хушбахт барпо намудан номумкин аст. агар зан ба хона ва андоми худ наметавонад ё намехоҳад диққат диҳад, пас ин камбудиҳо нуқсонҳои ҷиддие ҳастанд, ки хавфи ҷудоиро миёни зану шавҳар ба миён меоранд. дар ҳоле ки мард дар тафовут аз зан тартибу низом, фарзандони ботарбия ва хонаи хуб идорашавандаро дӯст медорад, зан модар наметавонад оилаи худро хушбахт ва иттифоқ гардонад, агар вай тартибу низомро риоя намекунад, шаъну эътибори худро нигоҳ намедорад ва ба хуб идора кардани хонаи худ қодир нест. аз ин рӯ ҳар нафаре ки ин сифатро соҳиб нест, зарур аст бетаъхир ба таҳсилу таълим бипардозад ва сифатҳоеро ки аз онҳо маҳрум аст дар худ тарбият диҳад. аз воситаҳое ки вақти кории шуморо сарфа мекунанд истифода баред. дар бисёр оилаҳо зан барои мутолиа кардан, ахбори иловагӣ пайдо намудан вақт надорад, то дастёри шавҳар бошад ва ба рушду инкишофи фарзандони худ таваҷҷӯҳ зоҳир намояд. кори вазнини хона нерӯ, вақт ва шавқу завқи ӯро фурӯ мебарад. бигзор бонувони хона барои мувофиқи нақшаи оқилонатаре зиндагӣ кардан тасмим бигиранд. он усулу воситаҳоеро истифода баред, ки корро сабук мегардонанд ва саломатиро нигоҳ медоранд. эҳтиром ба кори хона. ҳатто оддитарин кор заҳматро талаб мекунад. ҳама кореро ки мо бояд анҷом диҳем, хоҳ шустани зарфҳо бошад, хоҳ нигоҳубини бемор, хоҳ тайёркунии хӯрок ё шустушӯи либос, ҳама ин маънии ахлоқӣ дорад. он кореро ки ба назари шумо оддӣ менамояд, бояд нафаре ба ҷо биёрад ва шахсе ки он корро ба иҷро мерасонад, бояд бидонад, ки он зарур ва пурифтихор аст ва нафаре ки ин кор барои вай ба ҷо оварда мешавад, бояд онро эҳтиром кунад ва ба қадри он бирасад.